Ҳамин соҳибтон бесар бола шумораи худозадаҳои ин мурғ. Агар якта якта қиртон накунам русиё. Оле бе, оле бе. Ки буд тренер шуд? Кадом сағара ин буд? Ки буд? Ки буд тренер? Айдаш дорем нашав, ҳамара мешнавад ки гапа. Ки буд? Агар бадаст агар ба даст нафтӣ, ин дафъа мебарӣ кор мекунӣ. Агар ягон кор накунӣ, номи бобои намоз набошад. Ина бо омаде овозтон ягур шумораe рӯз нест ай даст ҳамин мурғои ҳамсояраe. Сарте дастман. Сарте мекун. Сарте дастман. Ту чӣ ман тренер мара мезанӣ? Мурғои ту чӣ ҳақ дорад гаштичои мара мехӯрад? Чӣ? Ту медонӣ ки ҳамин мурғот айсарам бимонад, чара мурғот айсарам бимонад. Як шет тренер чанд сум местад? Як банча гашти чанд сум местад? Ҳамин баъд гашти чод айсари ту бимонад. Ҳай ҳай май тура метарсам. Э тавба, мурғ кадӣ ё мемури 4 метр сеткара дар ҷо мешӣ. Ман ба тара мурғонам, ҳа? Шорша, ҳамин дафъа биёянд, агар сиблата табакашон накунам урум сиёҳ. Ча бало медонад ҳамин шикофията маҳкам кунӣ набошад. Ба шикофҳои ман корот набошад, фаҳмидӣ? Пеш наё. Пеш наё ки хунтару шар мекунам. Ин хуни ту мурғои тура металабад. Агар якта якта қиртон накунам урум сиёҳ. Пеш наё. Ту мара аяроқ метарсонӣ? Ман ҳамин дар чанд фрон иштирок кардагиам. Ту шӯхӣ кардӣ ту? Биги яро хун метарсон. Пирта тарсондия, тарсон. Сифедори кунхунаори ҳар ники таёсмон мера, фаҳмидӣ? Кира мезанӣ? Кира мезанӣ? Ҳушёр ша, ҳушёр ша ки ҳозир канда дар дустат медум. Чиро? Ришта. Меканамуш. Меканамуш. Хубш кардам. Як бори дига мурғот ҳамҷа бия, пошонро заданаш кунам ман нигоҳ. Ин тавба, ман ба тараф мурғонам, мемонӣ мурғото нигоҳ кунӣ охи. Охи хай, гӯш кун ҳамсоя, бия ахи ҷанги ҷанҷол накунем. Арафаи ҳамин идода айб шармай. Мо ту ҳамсояем охи. Ана баъд охи мо чӣ мегам? Чӣ мегам? Ман қатъи ту маслиҳат карданем, я фикр доштам. Ман я фикр. Бо чӣ хел фикр? Ман медонам фикраи шумо мардакора. Медонам. Худо раҳмати шумо 12 сол шуд ки гузаштагиай. Медонам ту чӣ фикр дорӣ. Баъд баъд тарафи ман нигоҳ мекунӣ. Аламай марам тоза накун. Эй, ай ман гузаштагиам чанд сол шуд. Хай охи гӯш кун. Ма охи нема мева ту мева. Хай маслиҳат мекунам. Ман як фикр дорам, ту маро нафаҳмидӣ. Бо чӣ фикр? Ина фикри ман ҳамин ки ина ту дорӣ якта намаса духтар. Ман дорам якта намаса ана баса писар. Ана ҳамин ҳар душона саршона такриб ана ман ай сархада бигирим, ман рафтам бигирим. Ҳа, ту худит кишидай ки бо сари набераи мара дута мекарда, я? Сари наберата не, дута не. Ора ман мегӯм ҳар моҳ қадар шиму саршона ҷуфт кунем, тӯй кунем, тамошо кунем. Ана баъд ҳамин сарҳада баъд бигирем. Ҳа, оле бибу худа шавам. Да, Тавба, тавба. Э, ҳамсоя, биёмон, ҳамин ҳамсоягимон хуб ҳамсоягӣ. Биёмон, биё, биёмон ҳамин рӯзу мутака. Чӣ бо охи на? Охи гӯш кун, гӯш кун ҳамсоя. Охи аку чӣ хел мешавад ки ман ҳамин набера ки гул барин нозанин ма мурчамиёна ка да ҳамин набераи фунги ту бутум. Хеле фунги. Фунгие, фунги. Мо медонӣ чӣ? Чӣ? Болои ида бо норасидай. Алҳамдулилло. Таниша нафаҳмидесам. Ҳама меган. Гӯш кун, медонӣ бо чӣ? Ҳамин набераи ту, охи ҳайф мешавад ин набераи ма. Набераи ту Гап байни худмона нигод ниай. Ки бу? Ҳама меган, ҳама меган. Э, агар нигоҳ набоша, о барои чӣ вақти ҳамин хизматравӣ мешава, мегиреза Россия мерава, мегиреза ис мерава, ис мерава, барои чӣ? Агар ҳамин набираи ман барои ҳамин аз карибарӣ нигоҳ небоша, барои баъзи кориҳо год дия. Э, пирта, худо медонад, худо медонад. Бовар намекунӣ? Не. Ино заказат кунам, ино набера. Эй, Амирҷон, инҷа биё, бача. Ина набераша бибин. Ина сос кун, ина нигоҳ кун, ина биё, ин паҳлавона, ин паҳлавони пушти палангпӯшай. Ина ҳамин вақти хонанда фақат аввал мегирем, васеги зура. Ина дар қишлоқ медонӣ чӣ мегам? Чӣ мегам? Ина чӣ буд, навтари Ҷекшан. Ҷекшан, ҳамира ҷекшан мегам. Пирта, гӯш кун, ҳамсоя, ана набера ки мара медонӣ чӣ мегам дугонош? Чӣ мегам? Ҳози ҳози ман доказать мекунам. Шарофатҷон, о Шарофатҷон, ҷаҷон, пеши момаҷонат биё, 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 даи духтар бируме. Ана ина духтар мегам. И қада бин, и қомата бин, и назоката бин. Медонӣ чӣ, ҳамсоя? Ҳамин духтари набераи мара дугонаҳош мегам? Чӣ мегам? Шварценеггерш мегам. Шварценеггер. Ечане! Ай, граница нагзар! Холаҷон, рости гап, охир ман барои Шарифамоҷон як границаи хонаи шуморо не дар кор, ман границаи Хитоя мегузарам. Нагзар мегум! Нагзар, ки сар як тирит мекунӣ. Чӣ мехоҳӣ, чӣ хуб? Холаҷон, холаҷон, дар кор шава ку. Даҳшат! Набераҷон, ба фикрам ин сағира чанд бор ин граница гузаштагӣ ай. Холаҷон, ман ду бор гузаштам, ду бор. Бобаҷон, биё, худам напурсим, ман нагум то. Не, гӯш кун, набера, ман даст бошӣ, ҳамин границаро убур карда наметонам. Ту чӣ кардӣ дар? Охи сиро шумо мекунам. Сағира ҷекчанҷа биё. Ака, ту ба ҳамин як гардак ҷонут бо ҳамин набераи мада ошиқ шудия? Чи, мо мардак нестем, хола? Э, бобаҷон, эй домодак дунаи хел набиёки. Ҳай, қадакаш ҳамо қарак метовад. Бо дар дурунаш ҳамо қари дига дорад. Ҳамсоя, ҳамсоя, ино ба фикрим кор ҳамаша падмондагия. Рост мегӣ, рост мегӣ. Бо худат мондагием. Аз хел бовар надоштам. Биё, рози шаку қадашеми туй кунем, ба обрӯ ҳамё равад, соҳиби хонам дар кунем. Рост мегӣ, рост мегӯӣ, ҳамсоя, рост мегӯӣ. Дигар илоҷ нест, коро ҳамаша ин ҷавоно пухтагӣ. Не ки ма медонӣ, ҳамсоя, як шарт дорам. Чӣ шарт? Як шарт дорам. Майли, ман розӣ мешавам ба ҳамон шарте ки ин ҳами ҷекчани ту, ин ҳами набераки ту бирава, мардак борин, ба сари баланд хизмати модар ватана иҷро карда биёя, яъне сарбоз шава, сарбоз. Ана баъд ман ҳамин наберак ма тӯҳфаш мекунам, тӯҳфа ба сарбоз. Холаҷон, ман барои Шарифамоҷон 2 сола 4 сол хизмат. Бес, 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 2 солаш басай, гуҷо ман ждать мекунам. Ба масъала ҳама ҳал шуда, набераҷон, ҳамсоя, ҳар розӣ бошӣ, ҳама ҳал шуда. Агар набошад, границаро убур кун, биги, границаро дур кун, бигир, бигир границаро. Хайр, майли, мо розӣ. Розӣ, границаро ки бардорӣ кинем границаро. Зуд бардор. Э, бес, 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 бес. Бес, куҷои талаб накунӣ? Бес, ҷонум шай. Сари доманаша сазбинай. Ма хидмасту. Опа. Опа. Дар ин набера садқае, дар ин набера садқа. Ҳамсоя, мегӯ, кори ҳам шида, ҷавоно ҳам. Хайр, насиб шонда. Ана гӯш кун. Он ёр ҳал кардем, ин мерава хизматда, ҳама сатҳои ту, ака масъалаи хеле Шумо? Фикр дорам, гуфту ку. Иқа фикрҳои шумо бисёр ҳамсоя. Ахиро паста диша. Мо чӣ фикр дорем? Масъала ҳамин ки бева, ма бева. Ана чӣ мешавад ки биёрем якта було, ҳар нӯбат мешавад як туи калон. Чӣ мешавад? Ҳамин ина. Розӣ шав. Хай, ман чӣ бигӯм, э ҳамсоя, чӣ бигӯм? Ҳама розӣ будад. Агар розӣ нашавам, шумо хафа мешед. Хай, масъала ҳал. Ҳамин фикрут маъқул шуд. Тамом, масъала ҳал. Давра инҷа би. Кенне. Лабай. Кенне инҷа би. Ана гӯш кунед ака. Ҳозир барои набераи мара, барои хизмат кардан ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон бо суруд Бисёр. пеш гусел мекунем.